ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. имрӯз рейтинги UFC тағйир ёфт ва чемпиони нави вазни сабук Илия Топурия акнун якум рақами 5 фут 5 шуд, яъне якум рақами беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн ва ҷои Ислам Махачевро ишғол кард. Ислам Махачев бошад як зина ба поён рафт ва акнун ӯ дуюм рақами 5 фут 5 аст. Дар ҷои сеюм бошад Мераб Двалишвили ҷой гирифтааст, дар ҷои чорум Дрикус Дюплеси ва дар ҷои панҷум бошад Александра Пантоже. Боқимондааш бошад дар рӯи экранҳоятон. Ва дӯстон, ба назар гирифтан ки Илия Топурия рекорди бебохт дорад, чӣ гуна ӯ Чарлз Оливераро дар муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук шикаст дод ва ба назар гирифтан ки ӯ дар ду вазн чемпион шуд, ӯ арзанда аст ки якум рақами 5 фут 5 бошад. Лекин агар ки Ислам Махачев Ҷек Дела Маддаленаро шикаст дода тавонад, пас ӯ боз якум рақами 5 фут 5 шуда метавонад. Бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва, ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Топови ҷангори вазни сабуки UFC Педи Пимблейд оиди чемпиони нави вазни худ Илия Топурия ва оиди муҳориба зидди ӯ фикрҳои худро баён кард. мо бо ӯ таърих дорем ва ин муҳорибаро фурӯхтан дар кор нест. Ин муҳориба худашро мефурӯшад. Ин гуна кор аз замони муҳорибаи Ҳабиб ва Конор набуд. ду шахсе ки дар ҳақиқат якдигарро бад мебинанд. ман ӯро дар ҳақиқат бад мебинам ва ман ӯро ҳатто зуд шикаст додан намехоҳам. аз 10 одам 9 тоаш шояд фикр мекунанд ки ӯ маро ба нокаут равон мекунад, лекин ба ман писанд аст ба одамон исбот кардан ки онҳо иштибоҳ мекунанд. одамон доимо мегуфтанд ки ман ҷангвари топ нестам, ман ягон вақт ба рейтинг шомил намешавам, мегуфтанд ки ман ягон вақт дар топ 10 ҷой гирифта наметавонам ва ана ман дар рейтинг дар топ 10 қарор дорам. ӯ зарбазанӣ беҳтарин дорад, daстони хеле хуб дорад ва ӯ зарбаи хеле вазнин дорад. вақте ки ӯ зарбаҳои худро мезанад, то хубтараш бояд ки аз рӯҳи ӯ нест шавӣ. лекин вақте ки ӯ маро дар октагон тела дод, ман қувваи ӯро ҳис накардам. ин кори кардаи ӯ хеле сус буд. ӯ хеле майдача аст то ин ки бо ман ин гуна кор кунад. ман набояд ки зидди дигар рақиб ҷангам. муҳорибаи навбатӣ ман бояд ки танҳо зидди ӯ бошад. ман сари майдачаи ӯро мешиканам, гуфтааст Пимблейд. ва дӯстон, худи Илия Топурия гуфт ки охири сол баргашта метавонад ва барои ӯ фарқ надорад ки рақиб кӣ мешавад. ҳамчунин Топурия боварӣ дорад ки Арман Царукян аз ӯ метарсад. баъди нокаути ман дар чеҳраи ӯ тарсро дида мешуд. ин нокаут Арманро ба ҳайрат овард. ҳамаи чиз дар чеҳраи ӯ навишта шуда буд. ба фикрам ӯ ба худ чунин суханҳо гуфт: ман дар ин муҳориба ҷангори эҳтиётӣ будум, лекин хуб шуд ки бо Чарлз ягон кор рух надод, вагарна дар ҷои ӯ маро ба нокаут равон мекарданд. медонед, ӯ доимо вазни даркориро мекунад, вақте медонад ки ба ҷанг намебарояд, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, Арман ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: Илия, гурехтан аз довталаби ҳақиқӣ танҳо як чизро исбот мекунад. ту метарсӣ. дар даруни худ ту аниқ медонӣ ки чӣ гап мешавад, агар ки ягон вақт ба октагон зидди ман бароӣ, навиштааст Царукян. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Илия Топурия нав чемпион шуд, лекин аллакай бо ду ҷангвари топ, бо ду довталаб Арман ва Педи муноқиша ва таърих дорад. лекин ба фикри мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес, танҳо Арман метавонад ки барои Топурия проблема шавад. Ҷастин Геҷи албатта ки ба Топурия баъзе мушкилиҳо оварда метавонад, аммо ба назари ман аз ҳама хатари калон Арман шуда метавонад, чунки ӯ на танҳо ба зарбазании худ такя мекунад, ӯ ҳамаи корро бо тариқи греплинг ҳал карда метавонад. оё Илия аз уҳдаи фишори доимӣ дар гӯштин баромада метавонад ё не? шояд ки метавонад. ҷанги ӯро зидди Чарлз бинед. Оливера текдаун гузаронидан хост, лекин Илия дар вақти афтидан зуд бартариро ба дасти худ гирифт. ин кор дар ҳақиқат ҳайратовар аст, гуфтааст Мендес. дӯстон, ба фикри шахсии шумо дар вазни сабук барои Топурия кӣ проблема шуда метавонад ба ғайр аз Ислам, чунки ӯ дигар ҷангвори вазни сабук нест? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.